дар толори хурди мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилоят ҷаласаи ҷамъбастии оид ба фаъолияти комиссияи мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилояти хатлон вобаста ба ҳолатҳои фавқулодда дар соли 2023 ва вазифаҳо барои фаъолият дар соли 2024 ба вуқӯъ пайваст. ҷаласа таҳти раисати раиси вилояти хатлон ҳамзамон раиси комиссияи вилоятӣ оид ба ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ давлаталӣ саид баргузор гашта, дар кори он роҳбарияти раисати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании вилоят, аъзоини комиссияи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти хатлон оид ба ҳолатҳои фавқулодда, раисони комиссияҳои ҳолатҳои фавқулоддаи шаҳру ноҳияҳои вилоят, сардорони шуъба ва бахшҳои раисати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок доштанд. ҷаласа аз рӯи ду масъала ҷамъбасти фаъолияти кории комиссияи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти хатлон оид ба ҳолатҳои фавқулодда дар соли 2023 вазифагузориҳо барои соли 2024, масъалаҳо марбут ба омодагии қувва ва воситаҳои низоми ягонаи давлатии шаҳру ноҳияҳо оид ба пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулодда дар мавсими зимистону баҳори солҳои 2023-2024, оид ба масъалаҳои муҳими соҳа вобаста ба таҳдидҳои офатҳои табиие ки ҳалли фавриро талаб менамояд, дар сатҳи иҷрои қонуну қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон доир ба соҳаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ таҳлилу натиҷагирӣ аз вазъи соҳа гузаронида шуд. тибқи иттилои масъулин соли равон, дар асоси қарори раиси вилояти хатлон дар бораи таздиқи нақша чорабиниҳои асосии вилояти хатлон оид ба масъалаҳои мудофиаи гражданӣ, эътино, пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулодда барои соли 2023 13 адад чорабиниҳо ба нақша гирифта шуда, амали ҷиҳати иҷроиши он тадбирҳои зарурӣ андешида шудааст. илова ба ин, тибқи нақша ва дар асоси қарорҳои раисони шаҳру ноҳияҳои вилоят ва бо фармоишҳои сардори раисати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти хатлон оид ба ташкил ва гузарондани машқҳои мудофиаи гражданӣ дар хадамотҳои мудофиаи гражданӣ, ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва иншоотҳои иқтисодии шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон 140 адад машқҳои мукаммали мудофиаи гражданӣ 7 маротиба дар ноҳияҳои восеъ Дӯстӣ, Панҷ, Шаҳритӯз, Дағара, Ҷалолиддини Балхӣ ва шаҳри Бохтар ташкил ва гузаронида шуданд. 44 маротиба машқҳои фармондеҳии ситоди мудофиаи гражданӣ, 55 машқҳои ситоди мудофиаи гражданӣ дар ноҳияҳои Темурмалик, Кушониён ва дар хадамотҳои мудофиаи гражданӣ, ташкилоту муассисаҳо ва ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳру ноҳияҳои вилоят гузаронида шуда, дар ин машқҳо 8474 нафар коргарону хизматчиён, аҳолӣ ва 450 адад техникаю механизмҳо ҷалб гардиданд. вобаста ба дигар корҳои сомониёфта, аз ҷумла баланд бардоштани сатҳи маълумотнокии аҳолӣ вобаста ба ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ, роҳҳои амалу ҳаракати одамон ҳангоми чунин ҳодисаҳо маълумоти мухтасар пешниҳод гардид. дар ҷараёни баргузории ҷаласа ҳамчунин зикр гардид ки соли 2023 дар ҳудуди вилояти хатлон ҳолатҳои фавқулоддаи дорои хусусияти табиӣ дошта 4 ҳолат дар ноҳияҳои Данғара, Ховалинг, Фарход ва Хуросон ба қайд гирифта шуда, маблағи зарар аз офатҳои табиӣ 2 699 399 сомониро ташкил медиҳад. зимни кори ҷаласа ҳамчунин ҳисоботи аъзоёни комиссияи ҳолатҳои фавқулоддаи вилоят ва ҳисоботи раисони комиссияҳои мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳру ноҳияҳои вилоят пешниҳод гардид. пас аз таҳлилу натиҷагириҳо ва шунидани ҳисоботи масъулон вобаста ба пурзур намудани фаъолияти комиссия, таъмини ҳайати нерӯҳои ғайриҳарбӣ ва таҷҳизотҳои аввалиндараҷаи наҷотдиҳӣ ва сару либоси махсус, амалан татбиқ намудани нақша чорабиниҳои вобаста ба паст кардани сатҳи хатари офатҳои табиӣ ва ҳолатҳои фавқулодда мавриди назари иштирокдорон қарор гирифт. раиси вилоят вобаста ба иҷрои талаботҳои қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба тасдиқ намудани қоидаҳои ташкил ва истифодабарии манбаъҳои захираҳои моддӣ барои рафъи ҳолатҳои фавқулоддаи хусусияти табиӣ ва техногенӣ
таъсис додани анборҳо дар сатҳи шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон барои сари вақт захира кардани маводҳои хӯрока, доруворӣ, сӯзишворӣ, техникаҳо ва механизмҳои заминкан барои пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода баҳри пешгирии ҳолатҳои ғарқшавӣ дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон сохтумони ҳавзҳои шиноварӣ ба раисони шаҳру ноҳияҳо дастурҳои муфид пешниҳод ва баҳри иҷрои он вазифагузорӣ намуданд. маъруфи назрӣ, Фахриддини Карим, Намозали Эргаш барои барномаи иттилоъотии ахбор.